салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯй сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғафз кардан мехоҳед ё ин ки дар бадани шумо сафедшавии пӯст ба назар мерасад, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз совсавдо кӯмак мекунанд. доставка дар Москва ва дигар шаҳрҳои Россия ҳатто ба Тоҷикистон бурда мерасонанд. телефонҳо дар рӯи экран, мо интизори занги шумо. салом тамошобинони муҳтарам, аз дирӯз дар YouTube сухан гирду атрофи барон ва пулҳои ҷамъшуда барои Фарух меравад. Фарух кист? Фарух ҳамон писаре ки барои ҷароҳаташ барон видео карда пул ҷамъ кард. Якчанд моҳ пеш чӣ тавре ки дар наворҳои гузашта гуфта буданд, барои ҷароҳат кардани Фарух 1 млн 137 000 рубл дар кор буд. Рости гап ин пули кам нест ва барои ҷамъ кардани ин қадар пул ҳар кас ҷуръат намекунад. ҷуръатам кунад ин қадар пулро ба ҳар кас бовар карда равон намекунанд. Чӣ тавре ки барон мегӯяд: кара буд кадем гуфт мода срочно сум дар кора. Гуфтам карта дорен? Гуфт не, надорем. Хай гуфтам тамом мишам ришай миай. мо бояд пешай соли нав бирем. Гуфтам майли апа. пул ҷамъ шуданро сар кард ва шумораи пул ба 700 000 рубл расид ва барон ба гурӯҳи Делай Дабро дар Instagram муроҷиат кард ки ба ӯ кӯмак кунанд то ин ки ҳар чӣ зудтар пули ҷарроҳии Фарух ҷамъ шавад. Тай 600-700 000 ҷамъ шид, мо отчёт медодем, мерафтем хидиш намзанагда нишон медодем. вақте ҳамқа сум ҷамъ шид, зурмо нарасид, Делай Даброра пай Парвинара гуфтем, омад мақсад қуши мо да қушид ёрдам кард. хулас пули даркорӣ барои ҷарроҳӣ ва роҳгиро ҷамъ шуд. 1 млн 137 000 дар кор буд ва чӣ тавре ки барон гуфт 1 млн 156 000 ҷамъ карда ба модари Фарух бурда дод. ҳатто худи барон мегӯяд ки боз 15 000 дигар ба онҳо додааст. 15 000 сомонӣ. 15 000 сомон. беғарзави 1 млн 157 000 рубл. додимаш, гуфтам иша апа ма тал бидам. Иша ма тал бандагӣ кардам, овардам, додам тапа. چه فرخ جان؟ سازی خوبه؟ مرا بزور کسان همون سوما بردی نبردی آورده که من سوما زور توغری کد آورد توغری ما هیچ گپ نداره بولش چی؟ نه من بسته بولش ممکنش نیست؟ زیادیش قطعی نه؟ اکی من پول آورد با زیادی قطعی چند که رفلی دارپلی با زیادی آورد داد با ماشین اوچه سعی نه در کار نیست در کار نیست رحمت کلام بردارو ای ما یگان ما بگم چی کاری نیست ما شما کردیم بردارو همش تشبوس شما رحمت کلام. Фарухро барои ҷарроҳӣ кардан ба Федератсияи Русия бурданд. аз байн якчанд муддат гузашт ва суҳбати телефонии модари Фарух дар YouTube баромад ки дар он ҷо ӯ мегӯяд ки гӯё барон ӯро фиреб карда пул надодааст. аммо дар видеои пешин гуфта буданд ки ҳамаи пулҳоро барон ба онҳо додааст. биёед камтар суҳбати баронро аз канали Авлод Медиа гӯш мекунем. телефонҳои қимат гирифтанд, хидашта гирифт, бечорамо бачашта гирифтанд. бо ким кадом вай дига бо духтури дига қачон мерафт меомадак, ҳамун духтурдам гирифтанд. бо билет гирифтанд, ӯ духтурда бурданд. духтурда ҳам билет гирифтан, ҳам телефон гирифтан, се телефон якдигаршонда харидан, пачка. бо малали ҳамаи чизошо овозот наёмад. нак расход зиёдӣ, нак расход. аввал балинса не нафаҳмидам. баъди ҳам телефон гирифтан дига гапот наёмад. алло лабай мегӯм ку ҳамун замака ма веч на ҷанг мекардам ки апа расходи зиёдӣ нак, аввал Россия бира кӯдака леченика, баъд расход мекунӣ. мераса беҳуда расход кард. хӯрокаш дига ай шашликои вай шида буд. короче ҳамун хулоса расходаш калони бад шида буда. охи одам ки ҳамихеле ки расходаш ки калон шид намерасонаша бар. албат нарасондаша. инами аввалини охирин видео дар он мавзӯъ паноҳи ҳамат ба худо илтимос бародаро, илтимоси ба илтимос хато нафаҳмен. ҳамин киноро айаввалаш тамошо кунен. айаввалаш ки тамошо карден охирша мефаҳмен. айаввалаш тамошо кунен мефаҳмен чӣ гапай. паноҳтон ба худо, алло нигаҳбонтон. нияти касеро пас задан надорем, аммо аз чунин рафтори баъзе одамон дигар блогерон ва шахсиятҳои машҳур намехоҳанд ки худро зери гап монда ба касе пул ҷамъ кунанд. фикр мекунем ки пулҳое ки аз тарафи муҳоҷирон ҷамъ карда мешаванд барои гузарондани ҷарроҳӣ ё ягон фалокат аст, на ин ки барои хуб кардани шароит ё харидани дигар таҷҳизотҳое ки ба инсон на он қадар зарур аст. чунки баъзе муҳоҷироне ки ба дигарон кӯмак мекунанд худ на телефони қимат доранд, на хонаву мошин. хай дӯстон, худованд нигаҳбони ҳар яктаи шумо. лайк монда дар комментария фикрҳои худро нависед. то барномаи оянда. барои ёрдами канали мо силкаи зери видео буда да медонем регистратсия мекунем. бонус то 1400 рубл. и барои моро пешравӣ мешава аз шумо дастгирӣ. зинда бошед.